салом алайкум бародари азиз. Дар хишма боз як се уҷрагаи фурӯшед дар бинои 4 ошёнаи панелӣ 10 ошёна бародари, яъне инами хонаи решёткадор антенна метова. Адреси шаҳри Бухтор, кӯчаи Хатлон 9 бародаро. Қафои хона дар мактаби наҳай, инаи ҷои таълими маълимоай. Хулоса двори калони хушрӯ дора иҷа. Бениҳоят парковка марковка ина рай калон. Аю пара мактаба ина ҷои таълими маълимоай. Бино худаш қоидави ина тоза хушрӯ, фасонча. Ина ҷои парковкаи соягии хушрӯ дора, ина тутои калонкати. Хона нав таъмир кардаги бардора, аз сабаби зарурияти срочна сум дар кор будан хонара обратно мефурӯшанд. Оз мерем падезашон як нишонто метон бардора, баъд дарун медурем. Ҳамин қатон истон бардори азиз барои шумо ҳаракат кардам. Бардора ина мо падезда ворид шидем. Падезда ворид шидем. Се ҳуҷрага доранд, ду ҳуҷрага доранд, як ҳуҷрага. Мақсади падеза нишон додан бардора чи буд ки хона гарчанде ки дар якум падезам бошад, угловой намешавад. Мақсад ду хонага ва як хонага угловой мешавад, се хонага дарун медрояд. Хонаи навбатӣ мо бардора ина ҳам даиндараш нишонтон метавам чихе ҳамин нов ремонт кардаги бардора. Мақсад қоидавиай ба дарун ворид мешем, бо далчид мебинем. Бардори азиз, айни ҳол мо дар даруни хона қарор дорем. И калидори хонаи бардора. И даре ки ай дарун даромадем, ойна дора ку. Ай даре ки ай берун даромадем син дарун. Ана беҳад хона ремонти хуб кардаги. На ремонтаж. Мақсад ки ай нол ремонт кардаги бардора. Просто ай сабаби срочна зарурiyat будан. Ҳоли бигем мол даромадаги нест. Оз бо ҳамаша бо мефаҳмонам. Ҳамаи дарои качественияи бардора. Нахтон метавонем бо нархҳои дарора бифаҳмем. Чихе дарои качественияи калидорай. Иҷа ҷои ойнаи бардора абои задаги нест. Бояд як ойнаи калон шавад. Хулоса се ҳуҷра аделияй. Як лавози нишон метаем бардора. Инаи детскишай. Ҳамаш ар души қоидави трезои якум сортай бардора плюс решёткаош ҳамаш қоидавиай. Ина бардора нигоҳ кунем формати вишавиша. Падакони кошкатиай. Ана фақат ламинат задаги нест бардора, нилониум задаги не ки ана мақсад чоткиём суперо шайда карочи. Ана бардора хона барои худ ремонт кардаги буд. Фақат аз сабаби ки срочно зарури мекард хонара мефурӯшанд. И буд ана чиш детскиш. Бардора ами коридорҳое ки ҳозир дидестем то балкона то ҳамон ҷое ки кухни кардаги анамҷора ҳамаш кафелай. Ё ҳамаш кафеланд. Мерем ба тарафи дим ҳуҷраш. Ина спалнишай. Кадоме ки хонаи тайёр гуфтеста буд. Мақсад се хонагоҳи беримон 380-390 ҳазор. Мисол ина ҳозир дар шаҳр бисёре бардора. Мегирем 50-60 ҳазор сомон. Мисол ана ремонта надорем. Ина биёем хонаи тайёра бигирем, бадроем зиндагӣ кунем бардора. На бардора дим трезаш ай тарафи чи буд кондиционерам дора бардора азиз. На антеннам доштаем. Инаи дим ҳуҷраш ҷои диванаи фуратон шкафш мекунем, фарқ надора. И дим ҳуҷрашай. Инаи бардора залаш, яъне сеюм ҳуҷраш меҳмонхонааш. Бардора таъмири олӣ кардагиай, ира ба назар бигирем. Мақсади мардак расход кардай. Ака камбудӣ шуда ҳамун сабаб срочно мега мефурӯшем. Ина бардора азима. Бениҳоят хона хушрӯ ремонт кардаги ҳамаш абоёи качественияй. Шумо ира мебинед ай пешитон баъд мебинем. Мисол ба гуфтани мо мисол боварам накунем, баъд мебинем ай пеш бо ҳамаша мебинем. Хулоса и буд ана сеюм ҳуҷраш. Бромадем коридорда. Бадро сини кухни ва ҳамом рафтанда ина бо плюс дар дора. Мақсад дарош ҳамаш яхелай. Дараки кади баъд далше и тараф мерай. Аҷа бардоро и бародар мо хонара ки бахча ремонт кардай ҳамо қати ҳуҷҷатхона ята кардай ай сабаби ки ана мақсад барои сериалка ҷӯ шава гуфта амҷада ина ҷа ҷои ҳуҷҷатхона кадоме та намефура метуни абра намхи ҷа ҳамон ҳуҷҷатхонара ҳарча як ҷоя кардай. Ина бардоро бовар кунед таъмир шоли бигем акунам
системаи ошномондагӣ ина сахт зарури будам, ҳамин сабаб срочно бояд бифурӯшам. Ина ҷои кухни аввалай бардоро дари пластика дора, ҳамҷода як шкафи нав кардагиам ки оли истифода бурдагӣ неста. Ина пиштир аввал абои задагиам, баъд шкафа дар ҷояш кардагиам бардоро. Ям гем як расходи калонай бардори азиз. Чӣ хеле гуфтем кафелай. Ана кухниро бардоро тарафи балконро бардагиам. Яъне ина нигоҳ кунем. Иҷора полни кафел задагиай. Ина полни барои обҳо ҳама надёжни кардагиай бардоро. А кухни гарнитуртон худтон медонем ки хеле мешава. Иҷаш кафелай. Трезош полни пластика қатӣ решетка. Ролики барои пушокашол кунишон. Бардоро дута ролик дора. Айда тараф ролик дора ина. Бибинем бо ина. Мақсади ям як чизи дар кори барои зиндагӣ. Анаҷа бардоро як кати мегӯй дар хонаи заминӣ бошам. Ина нигоҳ кунем. Подвалш бовар ки агар чизе ки дар корто набоша, дар подвалчаями гӯё ки тай тапчанда мебара. Ин бланд як дам мешинем. Иҷа хелеш як ҷои соя афкани хушӯ дора. Ина бо қоидави ҳамаш айн нол кадагӣ бардори азиз. Бо диққат тамошо кунем. Хонахари конкретни бошем, номрои соҳиби хонаро мемонам, срочно зангаш бизанем, биен қатиш маслиҳат кунем. Ҳуҷҷат, абхатнои ҳамаи чиш нол кадагӣ фақат клиентажда дора. Бардори азиз, инамҷа ҷои таълими маълимоай, инамҷа да. Инаиш мактаби ҳафтай бардори азима. Ина мактаб дар дари хонаай. Айсини дивор садик дора. Хулоса сета садик дар территорияи хона аста. Эдита астағфируллоҳ. Мачти калон дора иҷа. Ҳамаш қоидавиай. Адрес я бор дигар такрор мекунам. Шаҳри Бухтар, кӯчаи Хатлон Н. Ориентир пеши таълими чизи маълимо. Мактаби ҳафтам пеши хонадай бардоро. Се уҷрага дар бинои 4 ошёнаи панелни дар 3 ошёна. Бениҳоят хона хуб ремонт кардагиай бардоро. Номрои соҳиби хонаро мемонем. Бо номрои худмон амина мегем 988 28 50 06 занг занем. Имо WhatsApp, Telegram дорем. Бинависем, срочно биен хонаро бибинем бардоро. Нархи хона боша бардоро 410,000 сомонӣ бо ягон чия кам мешида, яъне арзон мешида. Ҳуҷҷатҳои 100% дора. Масъалаи обу свет проблема нест. Доими любое время дора ҳаст. Ана дастгирии моро фаромӯш накунем бардоро. Илтимос аз сабаби заруриятай апара паддержка кунем. Лайкотона жилет накунем, то ки навор паҳн шава ва харидори се ҳуҷрага пайдо шава ва мақсад бо апа худаш савдо кунад. Боқӣ дар амони худо бошед дӯстони азима. Курси валютаро бародаро ина бугумтон ябора қариб фаромӯш мекардам. Российский 136 сомон буда бародаро 1000 рублш, доллар 1106 сомонӣ. Ина бародаро ба диққати шумо курси свежи ҳами саҳарай бародаро имрӯз число 25 май. Барои аму ирам бигемтон боқӣ дар амони худо бошед.